ин кӯдакон мунтазири шабнами сурайё ҳунарманди шинохтаи тоҷиканд, зеро онҳо меҳмонони хосаи ин ҳунарманд хоҳанд буд. шабнами сурайё тасмим гирифт имсол зодрӯзи худро на дар тарабхонаи бошукӯҳ ва ё тафрегоҳи мунаққаш, балки хонаи оддии кӯдакони шумораи 2 шаҳри Душанбе дар ҳалқаи атфоли бепарастору ниёзманд гузаронад. чанд сол боз шуд ки таваллуди худро ҷашн намегирам ва ман хостам ки дар рӯзи таваллудам бо ҳамроҳии ятимон, беморон ҷашн гирам. шабнами сурайё барои ин атфоли бепарастору ниёзманд як дастархони бошукӯҳи рӯзи мавлуд бо ғизову шириниҳо омода карда буд. ҳамчунон барои бештар аз 90 нафар атфоли ин хонаи кӯдакон либосҳои гарм тӯҳфа кард. рамзи қаҳрамонони афсонаҳоро ба ҳузури ин атфол овард. шабнам барои кӯдакон дар ин рӯз барои чанд соат дар нақши модар буд. орзу дорам ки ҳеҷ гоҳ ҳамин дусрӯякони ширин ва майбонро ҳеҷ вақт падару модаронашон сари роҳ накунанд. рости гап ман инора дам ин қадар дилам дард кард ки аммо худо ба шукр мекунам ки ман имрӯз бо ино ҳастам. саломат бошед. атфоли хонаи кӯдакони шумораи 2 шаҳри Душанбе аз чанд рӯз қабл огаҳӣ доштанд ки дар хонаашон тӯй хоҳад шуд ва базморояш ҳам ҳунарманди шинохта аст ва барои ин ҷашн худро ороста карда буданд. имрӯз ба хонаи мо шабнами сурайё мебиёяд. овозхонаймон медонем. ҳамин дубосуро апаи шабнам овардем. дар хонаи кӯдакони шумораи 2 Душанбе атфоли то 4 сола парасторӣ мешаванд. аксари ин атфол бепарастору ятим ҳастанд. теъдоди ҳам гирифтори маризиҳои мухталиф аст. гурӯҳе аз ин кӯдакон ё танҳо падар доранд ва ё модар ки имконияти тарбияти онро надоранд. ҳамин хел чорабиниҳо барои кӯдакон хуб мебошад ки барое ки онҳо дар як муҳити маҳкам тарбия мегиранд. бояд ки ҷаҳонбинии кӯдак васеъ шавад ва фаҳмад ки дар ҳамин дунё ҳамин хел одамо ҳастанд ва ҳамин хел чорабиниҳо ҳастанд ки ба онҳо меҳрубонӣ мекунанд. шабнами сурайё ин овозхони маъруфи тоҷик дар моҳи сентябр ба ҳаракати байналмилалии ҳамкорӣ барои ҷилавгирӣ аз бемории сил пайваста буд. ин ҳаракат аз сӯи созмони милали муттаҳид сарпарастӣ мешавад ва шабнам ба Нью-Йорк даъват шуда дар нишасти сатҳи баланд доир ба бемории сил дар маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид иштирок карда буд. ва иншоалло кӯшиш мекунем ки бисёртар кӯмак кунем ки ва бемориҳои сил камтар шаванд. ман фикр мекунам иншоалло чӣ қадаре ки метавонам дастгирӣ мекунам. кӯмаки афроди сарватманд ва шинохта ба афроди ниёзманду кӯдакони бепарастор дар иду маросимҳои мазҳабию давлатӣ анъана шудааст. аммо ин барои бори нахуст аст ки як ҳунарманд бо баҳонаи зодрӯзаш ба кӯдакони ниёзманду бепарастор ҳам кӯмак ва ҳам маросиму тафреҳ таъсис додааст.